Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз ба шумо фасонҳои куртаи арӯсо ва тоқиҳои арӯсӣ, тамоми намуди фасонҳои нави ки новинка барои арӯсо барои шумо пешкаш мекунам. Ай барои вечерни куртаҳоро ҳам мешавад. Дӯстони азиз, тамошо кунед. Беҳад куртаҳои фасонай, канал надоранд ино ва ҳамкори оча мебошанд. Дар инстаграм канали Дузанда тиҷи доранд. Силкаша дар поёни комментария закрепид мекунам. И реклама нестай. Ҳами хел беҳтарин дузандаҳан иёрам ҳамкоран қатъи очаҷони ман. тамошо кунед. Дар инстаграм 1001 намуд фасону тамоми намуди духтаҳои нави замонавӣ доранд. Бо ягон чӣ ба хутона фасон мегирем. Кадоме ки ягон арӯс хешу табор курта доранд арӯсӣ, арӯса қабул мекунанд арзоша, дар инстаграмшон дар директшон менависен, бо ҳам суҳбат мешавем. То охири навори фасонҳои нав бо мо бошен. И барои шумо. Тамошо кунед, лайк, коммента фаромӯш накунед.